Номи ман Зарина. Ман ба шумо ки тавр аси рӯяти нави коронавирус ва зуком ҳифз намуданро нақл мекунам. Дар оилаи мо ҳар рӯз хонаро рӯйбучӣ мекунанд. Ҳамроҳи падарам ва модарам ман тез-тез бозичаҳои худро ба собун ё сода мешӯям. Шустани бозичаҳо барои нобуд сохтани микробҳо ки боиси ҳар гуна бемориҳо буда метавонад, ёрӣ мерасонад. Бо маслиҳати падару модарам ман хӯроки хуб мехӯрам ва зиёд оби гарм менӯшам. Бегоҳӣ барвақт хоб мекунам. Барвақт хоб кардан қувваи муҳофизавии баданро мустаҳкам мегардонад. دوستان، این معلومات را البته با پدر و مادر، برادر، خواهر و دیگر دوستانی خود رسانید.